چخه شدیسته همه کسا بخونه خطین Da taj khuna diga manestum da taj khuna da yodat baru diga na komana mi ovim mara da taj khuna diga manestum da taj khuna da yodat baru diga na komana mi ovim mara da taj khuna Da yodat hast momeshtum da taj terezat ba fikr megufti Бо ҳамни придурок омад гитара да дастам нағзм медиду чендагуна то истоиста хуарат мара гуфти аз на Да ёдат ҳаст якин бор гап заде май пеши да пеши як ду омадам наздиктар биши гуфти сарости май мара да ёдам монда ҳамаи гапо то охирон нигоҳ да Да ёдат ҳаст якин бор дару гӯши гарм Да ёдам ҳаст якин буса то хурд сарм суҳбат да телефон ай шав то саҳара бераҳмона ту бурдаи дили мара рӯзое ки будем якҷоя мисли муҷиза зих мешидем вақти мегуфтанд дунёра ду рӯза ишқи мо мегузара асрои асра намеша тамом ҳамаи ишқ бда назармон Да тай хона дига манестум да тай хона да ёдат барун дига накомана меовим мара да тай хона дига манестум да тай хона да ёдат барун дига накомана меовим мара да тай хона Ним соат монда буд то сар шави баҳора ишқи но такрора фасли бебаҳора сабати гил да дасту мазоқ карда ошиқора мерам пеши хонат ҳуи ки дарора парида мерам ки як бор бинам ҷона раҳда дидамат бо ёре дига нигоҳ кардам сабати гил ма хандида нигоҳ кида чашмон хушрӯ нигаҳ ки мара охирон бора ки истодум да бара дига намебинӣ дод наза нагу нара ҷамкай замин кавалер ташмара осмони соф дига наметова да назарам нонта мегирану оу мешава ҷигарам мегуфтум фариштаҳо да тори сар ки ненишқи мара музика мусиқӣ гирия ки гитара Da taj khona diga manestum da taj khona da yodat barur diga nakomana mi ovim mara da taj khona diga manestum da taj khona diga manestum da taj khona diga manestum da taj khona Da taj khona diga manestum da taj khona da yodat barur diga nakomana mi ovim mara da taj khona diga manestum da taj khona da yodat barur diga nakomana mi ovim mara da taj khona